бо мақсади муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик, либоси миллӣ, тарбияи зебоипарастӣ, суръату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли матоъҳои гуногуни миллӣ аз қабили чакану чакандӯзӣ, сӯзандӯзӣ ву гулдӯзӣ, порадӯзӣ, читгарӣ, атласу адрасбофӣ дар шаҳри Левакан даври шаҳрии фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан доир гардид. Маврид ба зикр аст ки фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан бо мақсади баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳангу адабиёт, расму оинҳои миллию мардумӣ ва ба ин васила муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик баргузор мегардад. дар ин фестивали ҷумҳуриявии садранги чакан занону бонувони шаҳри Левакан ва аз муассисаи то мактабӣ то духтарону занону бонувони шаҳри Левакан иштироки фаъолона намуда бо либосҳои миллии тоҷиконаи худамон ки чакан мебошад дар намоиш баровардем. Имрӯз мо занону бонувони шаҳри Левакан ҳунарҳои миллии тоҷиконаи худамонро гашта эҳё намуда, ривоҷ намуда ба ҳар як чорабинию озмунҳои даври шаҳрию вилоятии ҷумҳурӣ мо пешниҳод менамоем. мо гурӯҳи кормандон шогирдони маркази дастгирии бонувони шаҳри Левакан ба хотири кушодани ҳамин саҳнаи фестивал озмун маҳсули дасти бонувони шаҳрро пешкаши умуман меҳмонон тамошобинон кардем ва боиси ифтихор аст ки имрӯзҳо гарчанде ки ҳамин ҳунарҳо аз байн қариб рафта буд, бо тарҳи наву замонавӣ коркард карда шуда истодааст. дар фестивал барномаи фарҳанги фароғати суруду тарона ва рақсҳои дилнишин пешкаши иштирокчиён гардонида ба як қатор ҳунармандон ва иштирокчиён сипоснома ва ифтихорномаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Леваканд тақдим карда шуд. Муҳаммадризо Шарифзода, Толибҷон Сайфов барои барномаи иттилоотии Навид аз шаҳри Леваканд.